Салом, мо мегзарем ба қисми нуҳуми навбатии дарси математика ва мо ҳастем дар машқи 83. Мо чунин машқҳоро дар дарсҳои гузашта бо шумо иҷро кардем ва медонем, ки бояд мо дар ин ҷо якум чӣ кор кунем? Махраҷҳоро ба махраҷи умумӣ оварем ва дар ин ҷо мебинем, ки дар касри якум ба мо n намерасад, n медиҳем ва дар касри дуюм бошад ҳамаи чӣ мерасад ва мо 1 медиҳем ва дар касри сеюм бошад мо 8m медиҳем. яъне ки барои оне ки махраҷҳо чӣ кор шаванд? Якхела шаванд. Ва мебинем, ки дар ин ҷо агар мо n-ро ба махраҷи якум каср зарб занем, ин 8mn мешавад. Ва дуюм каср низ чунин махраҷро дорад ва ба сеюм махраҷ агар чизе ки мо додем, яъне ки 8m-ро ба n зарб занем, ин мешавад 8mn. яъне ки махраҷҳо якхела шуданд, мо як махраҷро менависем ва суръатҳоро ҷамъ тар мекунем. Бо ҳисобе ки мо n-ро бояд бо суръатҳо низ зарб занем. Агар n-ро бо 64m зарб занем, ин мешавад 64mn. Агар n-ро бо минуси n зарб занем, ин мешавад n квадрат. Ва дар ин ҷо бошад минуси 64m квадрат мешавад. Ва бо дар назар дошти мана ин минус бо ин минус мешавад плюс n квадрат. хуб, дар ин ҷо мо агар якро бо ҳамин зарб занем, агар ин мешавад ҳамин минуси 64m квадрат плюси n минуси 64m квадрат плюси n квадрат. Ва дар ин сеюм каср бошад, агар мо 8m-ро бояд бо 8m чӣ кор кунем? Зарб занем ва ин мешавад 64m квадрат. хуб, мебинем, ки дар ин ҷо минуси 64m квадрат аст бо плюси 64m квадрат ихтисор мешаванд ва n квадрат бо минуси n квадрат ихтисор мешавад. Ба мо мемонад 64m n дар сурат ва дар махраҷ бошад агар 8mn. mn бо n низ чӣ кор мекунанд? Ихтисор мешаванд ва 64 тақсими 8 мемонад. Ин мешавад 8. ва ҷавоби C-ро дар машқи 83 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 84. дар ин ҷо низ бо тарзе ки мо масъалаи 83-ро ҳал кардем, дар ин ҷо низ мо ҳамин гуна тарзро истифода мебарем ва дар ин ҷо мебинем, ки ҳамаи чӣ мерасад 1 медиҳем ва дар ин ҷо мебинем, ки 6x ба мо намерасад барои оне ки махраҷ якхела шавад ва дар ин ҷо бошад агар y намерасад. хуб, мо махраҷҳоро якхела кардем, яъне ки 6x-ро ба y зарб занем, ин мешавад 6xy. ва дар ин ҷо низ агар y-ро бо ҳамроҳии 6x зарб занем, ин мешавад 6xy. яъне ки мо махраҷҳоро чӣ кор кардем? Якхела кардем. Суръатҳоро ҷамъу тар мекунем. дар ин ҷо якум каср мешавад 36x квадрат минуси y квадрат. хуб, минуси 6x зарби 6x ин мешавад 36x квадрат минуси 36xy. бо дар назар дошти ҳамин минус бо ин минус, ин дута минус ба мо вақте ки боло меравад, дар касри сеюм медиҳад плюс ва y зарби y мешавад y квадрат баробар. хуб, дар ин ҷо мо дорем бо ҳамроҳи 36x квадрат минуси 6x квадрат онҳо ба 0 баробар мешаванд ва y квадрат ҷамъи y квадрат яъне ки ҷамъи y квадрат бо минуси y квадрат низ онҳо ба 0 табдил меёбад ва ба мо мемонад минуси 36xy тақсими 6xy. хуб, xy бо xy ихтисор мешаванд ва ба мо мемонад минуси 36 танҳо тақсими 6 ва ин мешавад минуси 6. ва ҷавоби А-ро дар машқи 84 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 85. ба машқи 85 чунин ифода дода шудааст. мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд махраҷҳоро зуд якхела кунем, яъне ки дар ин ҷо намерасад x минус y ва дар ин ҷо намерасад x плюс y. хуб, мо медонем, ки агар чунин қоидае ҳаст, агар ба мо a минуси b дар қавс ва агар a плюси b дар қавс бошанд, агар онҳоро зарб кунем, ин баробар мешавад ба мо a квадрат минуси b квадрат. ин формула аст, азёд кунед ин формуларо. хуб, бо чунин тарз мо метавонем, ки ҳамин мисолро ҳал кунем. хуб, ин баробар аст мешавад дар якум, яъне ки 5-ро агар мо бо x минуси y зарб занем, дар қавс мешавад ва онҳо махраҷи якхела пайдо мекунад ва дар ин ҷо бошад агар плюси мешавад 5x плюси y. хуб, мо қавсро биёед мепӯшонем манами қавсҳоро. хуб, дар ин ҷо бошад агар мешавад x плюси y зарби дута қавс минуси y.
ва манаҳин бошад, агар ба мо медиҳад x квадрат минус y квадратро. хуб, бо чунин формула мо чӣ кор кардем? Истифода бурдем. Яъне ки аз ин формула мо истифода бурдем. хуб, акнун мо менависем дар ин ҷо зарби x квадрат минус y квадрат тақсими x. хуб, бинед ки дар ин ҷо мо дорем x квадрат минус y квадрат, дар ин ҷо низ ҳаст ба мо чӣ? x квадрат минус y квадрат, яъне ки мо метавонем мана ҳамин суратро бо ин махраҷ чӣ кор кунем? Ихтисор кунем. ва дар ин ҷо мемонад яктагӣ, дар ин ҷо низ мемонад яктагӣ. хуб, ва мо мебинем ки дар ин ҷо як танҳо сурат мемонад ва биёед суратро агар мо кушоем чӣ ҳосил мекунем? Яъне ки 5 зарби x мешавад ин 5x, 5 зарби минус y мешавад минус 5y ва плюси 5x мешавад дар ин ҷо, яъне ки ба 5-ро ба x зарб занем ва плюси мешавад 5y. хуб, ва мемонад ин ҳамаш тақсими x мешавад, яъне ки дар ин ҷо мо x-амон ҳоло ҳам ҳаст, x-ро аз ёд намебарорем, баробар хуб 5y бо минус 5y ихтисор мешаванд ва бо мо мемонад 5x ҷамъи 5x ин мешавад 10x тақсими x. x бо x ихтисор мешаванд ва бо мо мемонад танҳо 10. хуб, дар ин ҷо бошад, агар ҷавоби d-ро дар машқи 85 интихоб мекунем, мегузарем ба машқи 86. хуб, дар ин ҷо мебинед ки чунин тарз дорем, яъне ки ҳатман ба махраҷи умумӣ меоварем. m плюс n медиҳем ва дар ин ҷо бошад, агар m минус n медиҳем. хуб, ин аввалин касрро мо бетағйирот менависем 36m тақсими m квадрат минуси n квадрат ва дар ин ҷо бошад, агар тақсим дар ин ҷо 6 аст. хуб, тақсим 6 мешавад m, яъне ки бо манами чизе ки мо додем зарб занем, плюси 6n мешавад ва дар махраҷ бошад, агар мешавад m квадрат минуси n квадрат, яъне ки ба формула агар мо кушоем ё ва ё зарб занем ду қавсро, ин мешавад m квадрат минуси n квадрат ва дар ин ҷо мешавад ҷамъи 6m минуси 6n. хуб, баробар 6n бо минуси 6n ихтисор мешавад ва ба мо мемонад 12m дар сурат. ва мо медонем ки қоидаи тақсимро касри аввал ба ҳолати худ ва касри дуюм чапана, яъне ки мо касри аввалро ба ҳолати худ мегузорем, m квадрат минуси n квадрат мешавад ва касри дуюмро чапана бо ҳамроҳи зарб менависем, яъне ки ин касрро мо чӣ кор мекунем? Ана ин касрро чапана менависем, мешавад m квадрат минуси n квадрат тақсими 12m баробар m бо m ихтисор мешавад, 12 ба 36 дар ин ҷо садугӣ мерасад ва m квадрат минуси n квадрат бо ҳамроҳи m квадрат минуси n квадрат низ ихтисор мешаванд, ягӣ ба мо мерасад ва дар ин ҷо мемонад танҳо чӣ? Танҳо 3 мемонад ва ҷавоби 3-ро дар машқи 86 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 87. хуб, дар ин ҷо низ мо бо чунин тарз медиҳем a плюси b мешавад ва a минуси b мешавад. хуб, бинед ки агар мо ҳамин додагиамро ҳам ба сурат ва ҳам ба махраҷ зарб кунем, дар сурат ҳосил мешавад 4a плюси 4b ва дар махраҷ ҳосил мешавад a квадрат минуси b квадрат. хуб, дар ин ҷо бошад, агар бо дар назардошти ҳамин минус мешавад минуси 4a бо дар назардошти ҳамин минус бо минуси b, ин мешавад плюси 4b. хуб, қавсро мепӯшонем ва медонем ки касри дуюмро бояд чапана нависем, яъне ки ҷои сурат ва махраҷро алиш кунем, ҷойваз кунем ҳангоме ки ба мо зарб аст. баробар зарб мешавад, яъне ки баъд аз тақсим зарб мешавад. хуб, a квадрат минуси b квадрат бо a квадрат минуси b квадрат ихтисор мешаванд ва 4 минуси 4a бо 4a мераванд, ба нул табдил меёбанд. дар ин ҷо 4 ҳаст, яъне ки плюси 4b. хуб, 4b плюси 4b ин мешавад 8b
ва тақсими 2b мемонад. b бо b низ меравад ва 8 тақсими 2 мешавад 4 ва ҷавоби c-ро дар машқи 87 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 86. Машқи 86 бо мо чунин дода шудаанд ва мебинем ки 10-ро сразу мана инҷа b ҳаст, инҷа b ҳаст, яъне ки b зарфшавандаи умумӣ мебошад ва мо онро аз каср мебарем ва мебинем ки чӣ ҳосил мешавад. Ва метавонем ки a квадрат минуси b квадратро, яъне ки формула як бори дига менависам, a квадрат минуси b квадрат ин баробар мешавад ба a ҷамъи b ва a минуси b. ва ин ду қавсҳо чӣ дар мобайни зарф доранд. Хуб, биёед ҳаминро мо бо чунин тарз нависем ва мебинем ки чӣ ҳосил мешавад. Яъне ки ба ҷои a квадрат минуси b квадрат метавонем нависем a плюси b ва a минуси b. Хуб, дар махраҷ боштакар a плюси b менависем. Ҷамъи хуб, биёед b-ро мебарорем аз қавс, дар қавс мемонад a минуси b. Яъне ки агар мо b-ро ба a зарб занем ba мешавад ва агар b-ро бо b зарб занем b квадрат мешавад ва чизе ки буд мо ҳосил карда метавонем ва ин дупа дуруст мешавад барои мо. Хуб, яъне ки мо чизе ки ҳосил кунем, чизи гузаштагиамонро агар ҳосил кунем, мо барраи дуруст рафта истодаем. Хуб, a минуси b бо a минуси b ихтисор мешаванд, a плюси b бо a плюси b ихтисор мешаванд ва ба мо мемонад танҳо a минуси b ҷамъи b. b бо b низ меравад ва мемонад a ва ҷавоби c-ро дар машқи 88 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 89. Хуб, бинед ки ба мо чунин тарз дода шудааст. Ин баробар мешавад. Хуб, биёед инҷо нависем a минуси 1 ва a плюси 1. Агар ҳамин яки моро ба квадрат бардорем, ин 1 мешавад. мо тасаввур мекунем ки дар ин ҷо 1 дар квадрат аст ва мо медонем ки агар a квадрат плюси 2ab плюси b квадрат бошад, ин баробар мешавад ба a плюси b дар квадрат, яъне ки дар қавс мешаванд. Бо чунин тарз истифода бурда мо метавонем ки манамин ҳамаи ҳаминро ба қавс бо намуди қавс нависем. Дар ин ҷо тақсим 1 тақсим мешавад a плюси 1 дар квадрат мешавад ва ҷамъи 1 мемонад. Хуб, анакнун мо бо тақсим кор мекунем, яъне ки a минуси 1 якум касрро ба ҳолати худ, дуюм касрро чапана зарби мешавад a плюси 1 дар квадрат тақсими 1 ҷамъи 1 баробар. Хуб, квадрат бо 1 то ин меравад ва ба мо мемонад биёед ин тараф нависем a минуси 1 мемонад бо ҳамроҳии зарби a плюси 1 ва ҷамъи 1 мемонад. Хуб, агар мо ин қавсро кушоем, ба мо мемонад a квадрат. Формуларо мо нависта будем дар мисоли аллакай ҳал кардагиамон ва дар ин ҷо мешавад минуси 1 ҷамъи 1 мешавад. Хуб, 1 бо 1 меравад ва ба мо мемонад чӣ? Ба мо мемонад танҳо a квадрат. Ба мо мемонад танҳо a квадрат ва ҷавоби b-ро мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Хуб, мегузарем ба машқи 90 баробар. Хуб, мебинем ки бо чунин тарз дода шудааст ва мо бояд чӣ кор кунем? Ҳаминро ба чӣ тақсим кунем? Ба қавсҳо ҷудо кунем, барои оне ки манамин бо ҳамроҳи b минуси 3 чӣ кор кунем? Ихтисор кунем ва ҳаминро мо метавонем нависем мисли b квадрат минуси 6b минуси b, яъне ки минуси 6b минуси b ин мешавад минуси 7b ва 12-ро биёед бо ҷамъи 9 ҷамъи 3 нависем. Яъне ки инро мегирем ва инро мегирем ва мо чӣ кор мекунем? Як қавс ҳосил мекунем. Хуб, дар ин ҷо боштакар зарби 1 тақсими b минуси 3 ҷамъи қавсро агар кушоем, агар ҳамин мешавад 8 минуси b баробар. Хуб, аз ҳамаи инҳое ки ман дар тагашон хат кашидам, метавонем нависем ки b квадрат минуси 2 зарби 3b ҷамъи 3 дар квадрат ва мемонад дар ин ҷо
мемонад дар ин ҷо минуси b ҷамъи 3 зарби 1 тақсими b минуси 3 ҷамъи 8 минуси b баробар. хуб ҳамаи инро акун мо метавонем ба чунин тарз нависем b минуси 3 на 2 яъне ки 3 дар ин ҷо дар квадрат мешавад ва биёед қавси умумӣ медиҳем, қавси умумӣ кушода ва ин шуд бо қавси майда ишора кардем b минуси 3 дар квадратро ва мемонад ба мо минуси b ҷамъи 3. хуб ва мемонад баъдан 1 тақсими b минуси 3 ҷамъи 8 минуси b. қавси умумиро дар ин ҷо бояд кушем. хуб бинед ки дар ин ҷо ба мо чунин ҳосил кардем, яъне ки b минуси 3 дар квадрат ва мо инро бояд чӣ кор кунем? Бо тарзе онро ихтисор кунем. хуб метавонем ки мо анакнун нависем бо як тарзи дигар. Мана ҳамин қавси умумро мо ба як ҳамаи қавси умумро мо метавонем чӣ кор кунем? Ба як зарб занем ва ба танҳоӣ ба махраҷи ҳамин каср тақсим кунем, яъне ки ба b минуси 3 тақсим кунем ва агар ҳаминро тақсим кардем дар ин ҷо мешавад b минуси 3 дар квадрат тақсими b минуси 3 ва минус мешавад b минуси 3 бо дар назар дошти ҳамин дута минус ва агар мо фурӯ овардем минусро бояд дар ин ҷо минусро гузорем, чунки агар минусро бароварем ба сурат мешавад ҷамъи 3 ва дар ин ҷо мемонад b минуси 3 ҷамъи 8 минуси b мешавад баробар. хуб дар ин ҷо яктугӣ мерасад, дар ин ҷо мемонад минуси 1 танҳо, танҳо гӯем 1 мемонад озираш ба дар ин ҷо бошад квадрат бо минуси 3 ихтисор мешавад ва ба ин баробар мешавад. Баробар ба мо чӣ мемонад? b минуси 3 мемонад бо минуси 1 ва ҷамъи 8 минуси b мемонад баробар. хуб минуси b бо минуси b меравад ва дар ин ҷо бошад агар минуси 4 мемонад ҷамъи 8 ва ин мешавад 4 баробари 4, яъне ки 8 минуси 4 баробари 4 мешавад ва дар ин ҷо мо a-ро интихоб мекунем, чунки дар a ҷавоб ба 4 баробар аст. мегузарем ба машқи 91. машқи 91ро агар бинем, яъне ки танҳо мо метавонем 2ро барорем, қавси умумӣ диҳем, чунки дар ин ҷо дуҳо зарбшавандаи умумӣ мебошанд ва m квадрат минуси n квадратро мо метавонем нависем m плюси n дар қавс ва m минуси n дар қавс. байни онҳо зарб доранд. хуб дар ин ҷо мешавад m плюси n ва дар ин ҷо биёд ҳамин 2ро аз ҳамаш мебарорем, яъне ки дар ин ҷо низ 2ро мебарорем. аз қавси умум дар дугуни қавс мемонад n баробар 2 ва m плюси n бо m плюси n ихтисор мегардад. дар дугуни қавс мемонад m минуси n ҷамъи n баробар n бо минуси n меравад ва 2ро агар бо m зарб занем мешавад 2m ва ин мешавад ҷавоб d дар машқи 91. хуб мегузарем ба машқи 92 баробар. хуб мебинем ки ба мо чунин шакл дода шуда, мо бояд инро ба ду қавс нависем. хуб ин ҷо 10 дода шудааст. хубаш кунем, ман низ намедонам инро чӣ хел ба ду қавс ҷудо намудан лозим аст. агар ман чизеро ки ба ду қавс зуд ҷудо кардан натавонам, ман аз муодилаҳои квадратӣ истифода мебарам, яъне ки агар ҳамчун ҳамчун муодилаи квадратӣ агар ҳамин мисолро ҳал кунем, яъне ки a квадрат плюси 9a минуси 10 ин баробари 0. агар шумо низ танқиси кашед ба ду қавс ҷудо намудани ҳамхели намуд додашудаҳо,
шумо метавонед аз модулиҳои квадратӣ истифода баред, яъне ки ин мешавад ба модулиҳои квадратӣ. Мо бояд якум дискриминантро ёбем. Дискриминант баробар мешавад 9 дар квадрат минуси 4 зарби минуси 10 мешавад. баробар 9 кара 9 81 мешавад ва 4 зарби 10 ду минус метиҳанд ба мо плюсро ва мешавад 40 ва ин мешавад баробари 121. хуб мо x1-ро агар ёбем, ин мешавад баробар ва мешавад ба мо минуси 9 ҷамъи 11 якум x мешавад ҷамъ тақсими 2 ва ин мешавад баробари 1 ва x-и дуи мо бошад агар мешавад баробар минуси 9 минуси 11 тақсими 2 ва ин мешавад минуси 10. хуб мо ёфтем. Анакун мо метавонем ки ҳаминро ба ду қавс ҷудо кунем. яъне ки чӣ хел ба ду қавс ҷудо мекунем? Яъне ки агар дар ин ҷо 1 бошад, агар мо дар қавс мегирем минуси 1 бо минуси 1 мегирем. агар дар ин ҷо минуси 10 бошад, агар яъне ки алматаашро алиф мекунем, дар ин ҷо даҳӣ мегирем. хуб дар қавс чӣ мегирем? Яъне ки бо ду қавс ҳаминро навишта метавонем. дар ин ҷо нависам x мешавад дар 1 ва x мешавад ҷамъи 10. хуб агар ҳамин қавсҳоро кушоем, агар x квадрат мешавад минуси x мешавад минуси x намешавад ҳоло. хуб мешавад ба мо плюси 10x ва мешавад минуси x ва мешавад минуси 10. хуб дар ин ҷо мемонад 9x ва минуси 10, яъне ки мо ба ҷои бояд a дар ин ҷо мегирифтем яъне ки дар ин ҷо низ a мешавад. биёед a гирем ва яъне ки мо ҳамон чизе ки буд дар мо аллакай гирифтем, яъне ки манаинро мо гирифта тавонистем аллакай манаинро. бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Ин намуди модулиҳоро ҳал мекунем. агар саволҳо бошад, метавонед ба дарсҳои индивидуалӣ биёед. хуб ва дар ин ҷо мо менависем 6 тақсими 2a ҷамъи 20. мо метавонистем зуд чӣ кор кунем? ҳамин зарфшавандаи умумиро аз қавс барорем, яъне ки 2ро дар қавс мемонад a ҷамъи 10. яъне ки агар мо ҳамин 2ро ба дорони қавс зарф кунем, бо ҳаминро ҳосил мекунем. дар ин ҷо мемонад тақсим. биёед ҳаминро ман аввал нависам. x шуд на x не a балки дорем минуси 1 ва a ҷамъи 10. хуб дар ин ҷо мешавад 1 баробар. хуб 6ро ба 2 тақсим мекунем, сетагӣ мерасад. дар махраҷ мемонад a плюси 10. зарб мекунем ва сурат махраҷро чӣ кор мекунем? ҷои иваз мекунем. дар ин ҷо мемонад a минуси 1 a плюси 10. дар ин ҷо мемонад 1 ва a плюси 10 бо a плюси 10 ихтисор мешаванд ва дар ҷавоб мемонад 3a минуси 3. чунин ҷавоб дорем ва ин ҷавоб мешавад ба мо ҷавоби D. хуб мегузарем ба машқи 93. хуб дар ин ҷо мебинед ки чунин низ мо шакл дорем. ҳаминро низ мо метавонем чӣ кор кунем? бо модулияи квадратӣ ҳал карда x1 ва x2-ро ёбем. биёед бо як модулияи дигари квадратӣ ҳал кунем. x квадрат мешавад минуси 5x минуси 14 баробари 0. хуб дискриминант мешавад 5 кара 5 25 мешавад, яъне ки агар дараҷа ҷуфт бошад, агар адади мо ба мусбат табдил меёбад, хо минус бошад, хо плюс, хо таҳр бошад, хо ҷамъ. ва минуси 4 мешавад зарби минуси 14 баробар 25 мешавад. ҷамъи бо 2 минус 4 кара 4 16, 4 кара 1 4 қатъибан мешавад 5. хуб 16 4 52. бале. так анакун 25 ҷамъи 56 ин мешавад 56 11 мешавад 1 дарёд 3 ҷамъи 5 ин мешавад 8 81 мешавад. дар ин ҷо x1 ва агар мо y гирем, агар реша гирем, агар аз 81 ин мешавад 9. хуб x1 мешавад баробари 5 мешавад
плюси 9 тақсими 2 баробар. хуб 14 тақсими 2 ин мешавад 7 ва икси 2 бошад мешавад 5 минуси 9 тақсими 2 мешавад минуси 4 минуси 4 тақсими 2 мешавад минуси 2. хуб бо аломатҳои чапа мегирем, яъне ки мешавад х минуси 7 ва х плюси 2 мешавад. хуб боз мебинем ки аз ҳаминро мо ҳосил карда метавонем. хуб х ба х зарб мекунем х квадрат мешавад, х ба 2 зарб мекунем 2х мешавад, минуси 7 зарби х мешавад минуси 7х ва минуси 7 зарби 2 мешавад минуси 14 баробар х квадрат мемонад. дар ин ҷо боштагар минуси 5х мешавад ва минуси 14 мешавад. хуб мо ҳаминро чӣ кор кардем? Ҳосил кардем, яъне ки ду қавс гирифтагии мо дуруст аст. хуб баробар дар ин ҷо мо чӣ кор мекунем? Касри аввалро ба ҳолати худ, касри дуюмро чапа 6х ҷамъи 12 зарби дар ин ҷо мешавад х минуси 7 ва х плюси 2 мешавад тақсими 1 баробар. хуб дар ин ҷо биёед мо ҳатман гирем дар ин ҷо, яъне ки барорем зарбшавандаи умумиро. дар ин ҷо мемонад х, дар ин ҷо мемонад 2, яъне ки 6-ро ба дохили қавс зарб кунем, агар бо ҳамин чизро ҳосил мекунем. дар ин ҷо ихтисор мешаванд, дутагӣ мерасад дар ин ҷо. хуб дутагӣ мерасад дар ин ҷо ва х плюси 2 бо х плюси 2 ихтисор мегардад ва ба мо мемонад 2х минуси 14, яъне ки 2-ро ба дохили қавс зарб кунем 2х минуси 14 мемонад ва ҷавоби D-ро чӣ кор мекунем? Бо ҳамроҳи шумо мо интихоб мекунем дар машқи 93. хуб мегузорем ба машқи 94. Машқи 94 тасдиқотҳои алгебравӣ. хуб биёед акун мо ба тасдиқкунӣ мегузарем ҳамаро. аз мисол ба тасдиқкунӣ тасдиқоти дурустро муайян кунед. Адади дилхоҳи таркибиро ба зарбшавандаҳои сода ҷудо кардан мумкин аст. Адади дилхоҳи чӣ маъно дорад? Адади таркибӣ, адади сода, адади натуралӣ, адади бутун. хуб бибинед, агар адади таркибӣ бошад, агар ададҳои таркибӣ ду, яъне ки аз 2 ва зиёда чӣ доранд? Тақсимкунанда доранд. Яъне ки 2 ва зиёда тақсимкунанда доранд, яъне ки ками кам 3 тақсимкунанда доранд. Ададҳои сода бошад, агар 2 тақсимкунанда доранд. Ададҳои сода 2 тақсимкунанда доранд. 2 тақсимкунанда, масалан адади 13 ин адади сода аст, ба 1 тақсим мешавад ва ба 13 тақсим мешавад, яъне ки ба 2 адад тақсим мешавад. Яъне ки адади сода аст, адади 13. Адади 15 адади сода нест, чунки ба 5 тақсим мешавад, ба 3 тақсим мешавад, ба худаш тақсим мешавад. Ин ададишро таркибӣ мешавад, яъне ки бисёр тақсимкунанда дорад. Адади дилхоҳи таркибиро гуфтагӣ ба зарбшавандаҳои сода ҷудо кардан мумкин аст. хуб мо метавонем ки адади таркибиро ба зарбшавандаҳои сода чӣ кор кунем? Ҷудо кунем. Масалан агар ҳамон 25-ро гирем, агар 25-ро гирем, 25 ба 2 адади сода чӣ кор мешавад? Ба зарбшавандаҳои 2 сода аллакай ҷудо мешавад ва инро мо метавонем ки гӯем ин тасдиқ муайян аст. хуб ин тасдиқ муайян аст. барои ки адади дилхоҳи таркибиро мо ба ҳамроҳи шумо гирифтем ва бо 2 зарбшавандаи сода, яъне ки адади 5 адади сода аст, яъне ки ба худ тақсим мешавад ва ба 1 ва 2 зарбшавандаҳоро ёфтем. Ин 55 мешавад. хуб биёед тузеранакун бинем ки ба мо бо чӣ дода шудааст. Б, яъне ки бешро биёед хонем. Ададҳои таркибие мавҷуданд ки онҳоро ба зарбшавандаҳои сода чӣ кор кардан мумкин аст? Ҷудо кардан мумкин нест. хуб агар мо фикр кунем ин чӣ маъно дорад?
яъне ки адади таркибӣ ба зарфшавандаҳои истифода ҷудо кардан мумкин нест. Ҳамаи ададҳои таркибиро аллакай мо дидем, ки ба зарфшавандаҳои истифода чӣ кор кардан мумкин аст? Ҷудо кардан мумкин аст. яъне ададҳои таркибие мавҷуданд, ки онҳоро мавҷуданд, ки ба зарфшавандаҳои истифода ҷудо кардан мумкин нест. На, мо хеле наметавонем карда. Ҳамаи ададҳои таркибиро мо чӣ кор мекунем? Ба зарфшавандаҳои истифода ҷудо карда метавонем. яъне ки ададҳои таркибӣ ин ҳам ададҳое мебошанд, ки яъне ки масалан ададҳои сода нестанд онҳо. Хуб, яъне ки онҳо чӣ доранд? Аз се, яъне ки зиёда аз дутто агар тақсим дошта бошад, ин адади аллакай сода мешавад. Аз се ва зиёда бояд бошад. Аз се ва зиёда ададҳои таркибӣ мавҷуданд, ки онҳоро ба зарфшавандаҳои истифода ҷудо кард. Дар ин ҷо метавонем барои чӣ? Манам масалан 25 адади таркибӣ бо ҳамон адад метавонем, ки ба зарфшавандаҳои сода ҷудо кунем. Хуб, ин варианти хато мебошад, мо намегирем. Ҳозира вариант як варианти ба мо дуруст омада истодаст. Адади як ба ададҳои сода мансуб аст. Адади як ба ададҳои сода не, ададҳои сода ҳамонанд, ки аз як калонанд ва яъне ки аз се сар мешаванд. Ададҳои сода аз ду сар мешаванд. Агар хел биём, вообще аз ду сар мешаванд. Ададҳои сода дорем мо. Яъне ки ададҳои сода ва ададҳои таркибӣ. Хуб, агар ба ададҳои сода нигоҳ кунем, онҳо метавонанд аз ду сар шаванд ва адади як ба адади сода мансуб намеёбад. Яъне ки ададҳои сода аз як калонанд ҳатман. Адади ду ба ададҳои таркибӣ мансуб аст. На, барое ки адади ду ҳамагӣ ду тақсимкунанда дорад, яъне ки як ва ду. Агар ду тақсимкунанда дошта бошад, ин адади чӣ мешавад? Адади сода мешавад. Ва ин адади таркибӣ гуфтааст адади дуро, ва ин ба мо хато аст. Яъне ки се низ адади сода аст. чор адади таркибӣ аст, чунки се тақсимкунанда дорад. Адади чор се тақсимкунанда дорад. Ин як аст, ду ҳаст ва худаш чор ҳаст. яъне ки бе бақия тақсим мешавад ва ҷавоб танҳо мемонад ба мо ҷавоби А дар машқи 94. мегузарем ба машқи 95. ҳар як тасдиқоти дурустро муайян кунед. Ҳар як адади содаро ба зарфшавандаҳо ҷудо кардан мумкин аст, ки ҳар кадоми онҳо аз як калон аст. Адади содаро ба зарфшавандаҳо ҷудо кардан мумкин аст? На, мо ин тавр наметавонем. Масалан, мегирем 7ро, агар 7ро ба зарфшавандаҳо ҷудо кунем, якташ як мешавад, дигариш 7 мешавад. ҳар кадоми онҳо як то 7 аз як калон аст, дигариш баробари як аст. яъне ки ин туғрӣ намегирад. Гуфта шудааст, ки ҳар як кадоми онҳо аз як калон аст. Як аз як калон буда наметавонад. Ин як аст. барои ҳамон ин ҷавоб ба мо хато аст ҳатман. мегузарем ба Б. ҳар як адади таркибӣ фақат се тақсимкунанда дорад. На, яъне ки адади таркибӣ аз се тақсимкунанда сар мешавад. Метавонад 4, метавонад 5, метавонад ва ҳоказо дошта бошад. ва ин низ ба мо хато аст. мебинем машқи мегӯем варианти Сиро. ҳар як адади сода фақат ду тақсимкунанда дорад. ин ба мо дуруст аст. яъне ки адади сода фақат ду тақсимкунанда дорад. адади як ҳам ба ададҳои на ин намешавад ба мо. яъне ки ҷавоб танҳо мешавад Си. 96. тасдиқотро дуруст кунед. муайян кунед суммаи ду адади баробар ба 0 баробар аст. На, суммаи ду адади баробар ба 0 баробар шуда наметавонад, чунки як адад аллакай худаш аз як чӣ аст? Калон аст. чӣ хел метавонад ӯ ба 0 баробар шавад? Намегирем. суммаи ду адади манфӣ ҳамеша мусбат аст. На, минус. вақте ки зарбу тақсим бошад, агар дар ҳамон ҳолат, вақте ки агар мо ду адади манфиро зарб кунем, дар ҳамин ҳолат мешавад ҷамъ. вақте ки ду адади манфиро ҷамъ кунем, агар ин мешавад тарх. яъне ки
дар охир адади манфӣ ҳосил мекунем. ҷавоби б низ ба мо туғри намегирад. ҷавоби с-ро мебинем. ҳосили зарби ду адади бо ҳамдигар муқобил ба як баробар аст. На. Масалан мегирем минуси ду зарби ду. ду адади муқобил ин мешавад минуси чор. Ин ба як баробар намешавад. Ва танҳо мемонад дидро ман мегирам. Ҳозир мебинем ки чӣ гуфта шудааст. Ҳар як адад танҳо як адади ба худ муқобил дорад. Бале. Ҳар як адад мана масалан минуси ду бо ду. Ҳар як адад ба худ якто адади муқобил дорад. Мегузарем ба машқи 97. Так, касри нодуруст аз як хурд аст. Касри нодуруст чӣ аст? Касрҳои дуруст, нодуруст ва омехта. Яъне ки агар касри дуруст гӯем, агар касри дуруст ин мешавад масалан 2 тақсими 3. Ин касри дуруст. Агар 3 тақсими 2 шавад, ин касри нодуруст. Яъне ки касри дуруст ҳамавақт чӣ аст? Аз як кам аст. Яъне ки як калон аст. Касри нодуруст мешавад аз як хурд. На касри маънаи касри нодуруст аст. Ин касри дуруст аст. Хуб ин аз як чӣ аст? Калон аст. Ин аз як бо чунин тарз менависем ҳозир. Ин аз як калон аст. Хуб ин аз як калон аст. Ин аз як хурд аст. ё ин баробари агар як мешавад. Метавонем гӯем на баробари як ҳозир шуда наметавонад. Хуб бо чунин тарза касри нодуруст аз як хурд аст. Яъне ки касри нодуруст ҳамавақт аз як калон аст. ё ҳатман баробари як бояд бошад. Дар касри дуруст сурат аз махраҷ калон аст. Дар касри дуруст сурат аз махраҷ, яъне ки дуруст каср бошад, агар ин сурат аст, ин махраҷ аст. Сурат аз махраҷ калон аст. Не, яъне ки сурат бояд аз махраҷ чӣ бошад? Хурд бошад. Яъне ки дар касри дуруст ҳатман сурат аз махраҷ бояд хурд бошад. Ин ҷавобро низ намегирем. Дар касри дуруст сурат аз махраҷ хурд аст. Бале, ҳозир мо инро гуфтем. Ин туғри мегирад. Касри дуруст сурат аз махраҷ чӣ аст? Хурд аст. Дар ин ҷо бинед мана 2 тақсими 3 ин касри дуруст аст. Касри дуруст аз як калон аст. Касри дуруст аз як хурд аст. Касри дуруст аз як хурд аст ва ҷавоб с мешавад ба мо. 98. Агар сурат ва махраҷи касрро ба ҳамон як адади натуралӣ зарб карда шавад, касри аз касри додашуда калон ҳосил мешавад. На. Мо наметавонем масалан 2 тақсими 5-ро ба 6 зарб кунем. ҳам сурат ҳам махраҷро 6 12 мешавад. 6 кара 5 30 мешавад. Яъне ки ин касрҳо баробаранд. Ягон хел касри дигар калон ҳосил намешавад. Агар сурат ва махраҷи каср ба ҳамон як адади натуралӣ тақсим карда шавад, аз касри додашуда хурд ҳосил на, яъне ки тақсим низ кунем ҳамон каср ҳосил мешавад. Яъне ки ҳатман бояд ҳам сурат ва ҳам махраҷаш бояд ба мо бошад. Дар ин ҷо гуфта шудааст ки ҳам сурат ва ҳам махраҷи каср. Агар якташ мешуд, мо метавонистем ки ё калон ё хурдро ҳосил кунем. Вале дар ин ҷо гуфта шудааст ки ҳам сурат ва ҳам махраҷ. Мо ҳамон касри пешинаро чӣ кор мекунем? Танҳо ҳам сурат ва ҳам махраҷро ба як адад калон мекунем ё хурд мекунем. Ягон адади дигарро мо ҳосил намекунем. Ҳамон адад мемонад. Танҳо мо касрро бо дигар намуди шакл менависему халос. Хуб, мегузарем ба қисми си. Ду касри баробар навишти гуногуни як адад мебошанд. Ду касри баробар навишти гуногуни як адад мебошанд. Хуб, бале, агар ду касри баробар бошад, агар мо масалан ҳамин 2 тақсими 5 баробар аст ба 12 тақсими 30. Яъне ки ду касри баробаранд, яъне ки навишташон гуногун мебошад. Яъне ки инҳо баробаранд бо ҳамдигар. Агар ду касри нобаробар ба махраҷ умумӣ оварда шаванд, касрҳои баробар ҳосил мешаванд. На, мо чунин мисолҳоро бисёр ҳал кардем. Хуб, мегузарем ба машқи 99. Аллакай ҳангоми ба дараҷа бардоштани адади 0 1 ҳосил мешавад. Агар мо адади 0ро ҳангоми ба дараҷа бардоштани адади 0
як на ба мо 0 ҳосил мешавад дар ин ҷо ва ин ҷавобро мо чӣ кор мекунем? Дар 99 намегирем. Адади манфии нишондиҳандаи дараҷааш то адади мусбат аст. Яъне ки дараҷаи мо чӣ аст? Яъне мо адади манфӣ дорем, масалан минуси 3 дорем ва дараҷааш тоқ аст. Биёд 3 мешавад ва дар ин ҷо боштакар адад ҳатман манфӣ мешавад. Минуси наметавонам 27 мешавад. Масалан мегирем минуси 27 мешавад. Хуб дар ин ҷо минуси 27 аст. дар ин ҷо гуфтааст ки адади мусбат аст. На, адад манфӣ мешавад. Намегирем. Адади манфии нишондиҳандаи дараҷааш ҷуфт адади мусбат аст. Яъне ки адади манфӣ ва дараҷааш ҷуфт боштагар адади мусбат аст. Яъне ки накун адади манфӣ дараҷааш ҷуфту масалан ин мешавад 9. Бале, ин туғри аст, мегирем инро. Ва дар 99 чӣ мешавад? Адади мусбати нишондиҳандаи дараҷааш тоқ манфӣ аст. Яъне ки адади мусбат ва дараҷааш тоқ боштагар на. Яъне ки гуфта шудааст ки агар адад 3 боштагар дараҷааш тоқ бошад, масалан 3 на минуси 3 тоқ, яъне ки танҳо тоқ дараҷааш 3 бошад, ин адад манфӣ мешавад гуфта истодааст. На, ин манфӣ намешавад, ин 27 мешавад. Агар худи асос манфӣ мешуд, баъдан манфӣ мешуд ва ҷавоби ди-ро намегирем. Аз ҳама адади хурдтарини натуралӣ 0 мебошад. Адади натуралӣ чӣ ҳаст? Адади натуралӣ ин метавонанд буданд ададҳои ҷуфт, вале мо ададҳои чӣ кор мекунем? Ададҳои ҷуфт гуфта наметавонем. Ададҳои натуралӣ ба мо ададҳои чианд? Натуралӣ ҳастанд. На, онҳо сар мешаванд аз чанд? Аз 1, 2, 3, 4 ва ҳоказо. Яъне ки инҳо ҳастанд чӣ? Ададҳои натуралӣ. 1, 2, 3, 4 ва ҳоказо. Аз ҳама хурдтарини натуралӣ на, ин намешавад. Ҳангоми ҷойвазкунии ҷамъшавандаҳо сумма тағйир меёбад. На, мо чандин бор ҷамъшавандаҳоро ва тарҳшавандаҳоро ҷойашонро иваз кардем. На сумма, на тарҳ тағйир наёфтанд ва биро низ интихоб намекунем. Натиҷаи тарҳ фарқ номдорад. Бале, ин қоида аст. Натиҷаи тарҳ фарқ номдорад. Агар аз адад 0-ро тарҳ кунем, 0 ҳосил мешавад. На. Мана 10 минуси 0. Ин баробари 10 мешавад. 0 намешавад. Инро мо интихоб намекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 101. Ҳар як адад дар натиҷаи ба он ҷамъ кардани 0 зиёд мешавад. На, зиёд намешавад. Ҳар як адад дар натиҷаи аз он тар кардани на кам намешавад. 0 аст. Ягон тағйирот ба мо илова намекунад. Суммаи ду адади муқобил ба 0 баробар нест, ба 0 баробар аст. Ва ин дуруст намешавад. 0 аз ҳар як адади манфӣ калон аст. Бале, 0 аз ҳар як адади манфӣ чӣ? Калон мебошад. 102 ҳосили зарби ду адади манфӣ аст. На. ҳосили зарби ду адади манфӣ адади мусбат аст. ҳосили зарби адади мусбат ва адади манфӣ аст. Бале. ҳосили зарби ду адади мусбат адади манфӣ аст. Зарби ду адади мусбат на, адади мусбат мешавад. ҳосили зарби адади манфӣ ва адади мусбат аст. На, адади манфӣ мешавад дар ин ҷо. Хуб, дар 102 мешавад ҷавоби. Ба 103 мегузарем. Ададҳои бутуни тоқ ба 3 бебақия тақсим мешаванд. Яъне ки ададҳои бутун дорем. Ададҳои бутун он ададҳое ки масалан мегирем бутун ҳастанд. Яъне ки б аз даҳӣ, б аз сади. Яъне ки агар ба мо 1/1 боштагар, ин адади бутун нест. Адади бутун 1, 2, минуси 2, 0, яъне ки бутун ҳастанд. Б ягон хел садӣ, даҳӣ, намедонам ҳазорӣ ва дигарҳо. Яъне ки адади бутунро мегӯянд. Бутун аст. 1, 2, 3, 4, 5, 6, минус 1, минуси 2, минуси 3, минуси 10, минуси 1000, минуси миллион. 0 низ адади чӣ ҳастанд? Бутун мебошад. Яъне ки ададҳои бутуни тоқ ба 3 бебақия тақсим мешаванд. Метавонем гуфта ки онҳо бебақия тақсим мешаванд. Масалан мегирем ягон адади тоқи бутунро. Адади тоқи бутун
ин кадом ададҳо мешаванд? На, масалан мегирем 13-ро. Ин адад 13 адади бутуни чи аст? Тоқ аст. Ва бо бақия агар ба 3 тақсим кунем, дар ин ҷо бақия мемонад, хоҳем нахоҳем. Ва ин ҷо нодуруст аст. Вале бинед ки мо гуфтанд ки нодурустро интихоб кунед, яъне ки ана ҳамин ба мо нодуруст аст, ин тамом нодуруст аст. Ва инро интихоб мекунем, яъне ки ба 3 бо бақия тақсим мешаванд. Ададҳои бутуни ҷуфт ба 2 бебақия тақсим мешаванд, яъне ки ададҳои ҷуфт ҳамвақт дар ин ҷо чӣ мешаванд? Бебақия тақсим мешаванд. Бале, ин ҷавобро намегирем, барои гуфта шудааст ки як бори дигар нодурустро муайян кунед. Ба мо дурустҳо дар кор нестанд, накун то ин дам дурустҳо дар кор буданд, накун баъд ба мо дурустҳо дар кор нестанд. Хуб, ададҳои бутуни ба 0 тақсимшаванда ба 10 бале. Яъне ки ба 0 тамом шуда ҳатман бебақия ба 10 тақсим мешавад. Ададҳои бутун ба 6 бебақия тақсимшаванда ба 3 низ бебақия. Бале. Хуб, мегузарем ба машқи 104. Ададҳои натуралӣ ба 5 тамом шаванда ба 5 бебақия тақсим мешаванд. Бале, тақсим мешаванд, вале ба мо дар ин ҷо нодурустро бояд гирем. Ин ба мо туғри намегирад. Хуб, ададҳои натуралӣ ба 9 бебақия тақсимшаванда ба 3 низ бебақия тақсим мешаванд. Бале, тақсим мешаванд. Ададҳои натуралӣ ба 6 тамом шаванда ба 6 бебақия тақсим мешаванд. Ба 6, масалан 16-ро мегирем, яъне ки ба 6 тамом мешавад, бебақия тақсим мешавад. На, бебақия тақсим намешавад. Ин хато аст дар ин ҷо ва мо инро мегирем. Ададҳои натуралӣ ба 22 бебақия тақсим шаванд. Бале. На, инро намегирем. Хуб, намегирем, барои ки хато аст. Хуб, мегузарем ба машқи 105. ҳамаи ададҳои бутуни ҷуфти ба 7 бебақия тақсим шаванда ба 14 бебақия тақсим мешаванд. Хуб, агар ба 7 бебақия тақсим шаванд, ба 14 низ бебақия тақсим мешаванд бутуни ҷуфт. Инро намегирем. ҳамаи ададҳои бутуни ба 3 бебақия тақсим шаванда ба 9 бебақия тақсим мешаванд. Ададҳои бутуни ба 3 бебақия тақсим шаванда, масалан адади бутун адади 2 аст. Адади 2 ба 3 гуфтааст бебақия тақсим шаванда. Масалан кадом адади 6-ро биёед гирем. Адади 6 ба 3 бебақия тақсим мешавад. Вале ба 6 тақсими 9 ин бо бақия мешавад, яъне ки бақия дорад. Ва ин якум ҷавоби нодуруст аст. интихоб мекунем, оз мебинем ки бо ҷавоби нодуруст аст, нест. Хуб, ҳамаи ададҳои бутуни ба рақами 0 тамом шаванда ба 5 ва 10 бебақия тақсим мешаванд. Ба рақами 0 тамом шаванда бале. Бале, ҳамашон ба бебақия ба 5 ва 10 тақсим мешаванд. ҳамаи ададҳои бутуни ба 4 бебақия бале ба 2 низ бебақия тақсим мешаванд. Ва ҷавоб мемонад дар 105 танҳо ҷавоби Б. Мегузарем ба машқи 106. суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии тоқ ба 2 бебақия тақсим мешавад. На, яъне ки мешавад. Суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии тоқ, яъне ададҳои натуралӣ инҳо ҳастанд. Ададҳои бо як бори дигар мегӯем, ададҳои натуралӣ ин мешавад 1, 2, 3 ва ҳоказо. суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии тоқ, яъне ки адади 3-ро ба 3 ҷамъ кунем, ин 6 ба 2 ҳамавақт бебақия тақсим мешавад. Бале, мегирем, яъне ки ҷавоби дурустро муайян кунед гуфта шудааст. ё кунеда, дар шумо чӣ мехоҳанд? суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии ҷуфт ба 4 бебақия тақсим мешавад. На, 7 ҷамъи масалан мегирем 2, ин мешавад 9 тақсими 4 ин бо бақия тақсим мешавад. Намегирем. суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии тоқ ба 2 бебақия тақсим мешаванд. суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии тоқ ба 2 бебақия тақсим намешаванд. Мешаванд, яъне ки масалан мегирем дилхоҳ 7 ҷамъи 7, дилхоҳ ин мешавад 14 тақсими 2 мешавад 7, яъне ки бебақия тақсим мешавад. Инҷо гуфта шудааст ки намешавад ва ин ҷавоб нодуруст аст. суммаи дилхоҳ 2 адади натуралии ҷуфт ба 4 бебақия тақсим мешавад.
яъне ки ду адади натуралии ҷуфт ба 4 бе бақия тақсим мешавад. Яъне ки ҷавоб танҳо мемонад ба мо А. хуб, мегузарем ба машқи 107. Модулаи адади манфӣ ба адади манфӣ модули адади манфӣ ба адади манфӣ баробар аст. На. Модули адади мусбат ба адади манфӣ баробар аст. На. яъне ки модул ҳамвақт модул ин бо чунин тарз ишора карда мешавад. Масалан минуси 7 агар модул гирем ин 7 мешавад. Ва агар аз 7 низ модул гирем ин ҳама вақт 7 мешавад. яъне ки модули ба минус чӣ мешавад? Ихтисор мешавад мегӯем, метавонем гуфта. Ва ҳама вақт адади мусбат модул ба мо медиҳад. Модули фарқи ду адад ҳамеша адади манфӣ аст. На. модули дили хоҳ адади ғайри нуллӣ бале ба адади мусбат баробар аст. ва ҷавоби дурустро чӣ кор мекунем? Дар машқи 107 диро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 108. Решаи квадратӣ аз дил хоҳ адади бутун ба адади бутун баробар аст. Решаи квадратӣ яъне ки решаи масалан адади бутун мана аз ду ин адади бутун аст, ба мо адади бутун ҳосил намешавад, ба мо адади нобутун ҳосил мешавад. яъне ки бо даҳӣ туре намегирад. Решаи квадратӣ аз адади манфӣ ба адади манфӣ баробар аст. На, мо тамоман решаҳои квадратии адади манфӣ надорем, инро вообще намегирем. хуб, ба мо мемонад се ва д. Решаи квадратӣ аз дил хоҳ адади натуралӣ ба адади натуралӣ баробар аст. Аз дил хоҳ адади натуралӣ масалан адади натуралӣ 1 2 3 4 ва ҳоказо. аз дил хоҳ адади натуралӣ реша гирем. Агар масалан аз се ин адади натуралӣ чӣ намешавад? Ин адади нобутун мешавад. адади касрӣ яъне ки мешавад. ин адади нобутун мешавад. адади натуралӣ 1 2 3 4 яъне ки ададҳои бутуни ҷамъи аз 0 калон мебошанд. ин туре намегирад ва 1 2 д мемонад. диро интихоб мекунем. ӯз мебинем. решаи квадратӣ аз дил хоҳ адади квадратӣ адади бутуни ғайри нуллӣ ба адади натуралӣ баробар аст. яъне ки гуфта шудааст ки решаи квадратӣ аз дил хоҳ квадрати адади бутунии ғайри нуллӣ. яъне ки ададҳои бутун ба мо мешаванд ададҳои манфӣ ҳам ададҳои мусбат ҳам. хуб, агар даже минуси 3-ро гирем дар квадрат, ин мешавад ин бо ин меравад ва ҳамин квадрат ҳамвақт ба мо чӣ метиҳад? плюси 3-ро метиҳад ва дар ин ҷо модул мегирем, дар ин ҷо мешавад 3 дар ниҳоӣ. ва агар минусам набошад, агар дар ин ҷо мешавад ба мо 3. яъне ки адади 3 ин адади чӣ аст? ғайри нуллии бутуни натуралӣ мебошад. ва ин диро мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. хуб, мефаҳмам ин ададҳои бутун, ададҳои натуралӣ, нонатуралӣ, ғайри бутун, содда, таркибӣ бисёрам қиин аст. барои ҳамон инҳоро низ чӣ кор кардан лозим аст? Хондан лозим аст. хуб, хондан лозим аст. дараҷаи адади нишондиҳандааш 0 вуҷуд надорад. дорад. Масалан 1 дар дараҷаи 0 ин мешавад 1. хуб, 10 дар дараҷаи 0 ин низ мешавад 1. хуб, ну вуҷуд дорад. ва ҷавоби А-ро интихоб намекунем. дараҷаи адади нишондиҳандааш манфӣ адади манфӣ аст. На, мо аллакай инро гуфтем. агар манфӣ бошад, агар манфӣ намешавад. хуб, дараҷаи адади натуралии нишондиҳандааш натуралӣ адади натуралӣ мебошад. хуб, ва дар ин ҷо метавонем ки инро мо чӣ кор кунем? Интихоб мекунем. Бале, натуралӣ масалан 2 ададаш низ натуралӣ адади натуралӣ мешавад. 2 дар дараҷаи 4 ин 2 дар дараҷаи 2 4 мешавад. дараҷаи адади манфии нишондиҳандааш тоқ адади мусбат аст. дараҷаи адади манфии нишондиҳандааш тоқ на, агар манфӣ бошад дараҷаи адади манфӣ тоқ аст. яъне ки 3 аст. 3 ин тоқ аст. ин мешавад минуси 27. адади мусбат гуфта шудааст, вале мо адади манфӣ гирифтем. барои ин намешавад. хуб, мегузарем ба машқи 110. дил хоҳ модулаҳои квадратии нопурра ду решаи гуногун доранд. На, надоранд. дил хоҳ модулаҳои квадратии нопурра дил хоҳ на. онҳо метавонанд ки вообще бе реша бошанд, бе ҳал бошанд. агар дискриминанти дил хоҳ модулаи квадратии мусбат бошад, модуля ду решаи натуралӣ дорад. ва дар ин ҷо ман мегӯям ки агар дискриминанти дили хоҳ квадратии мусбат бошад, на метавонад ки дар ин ҳолат
дар ин ҳолат метавонад ки ду решаи натуралӣ дошта бошад гуфта шудааст, вале решаҳо метавонад ададҳои касрӣ бошанд. Ададҳои натуралӣ як бори дига мегӯем 1, 2, 3, 4, яъне ки ададҳои бутуни аз 0 калон мебошанд. Ададҳои натуралӣ ва дар он решаҳо метавонад биёяд ки ҳам ададҳои манфӣ низ метавонанд бошанд. -1 масалан, -5 адади решаи модулияи квадратӣ шуда метавонад ва барои ҳамин ин адади натуралӣ ба мо тоғрӣ намегирад. Агар дискриминанти дилхоҳ модулияи квадратӣ манфӣ бошад, модулия решаи рационалӣ надорад. Бале, агар дискриминант агар хурд аз 0 бошад, агар модулия ҳал надорад. Модулияи квадратии мо ҳал надорад. Ҳамаи коэффициентҳои модулияи квадратӣ нопурра аз 0 фарқ мекунад. Ҳамаи коэффициентҳои модулияи квадратии нопурра аз 0 фарқ мекунанд. На, онҳо аз 0 фарқ намекунанд. 111 мисол, модулияи хаттии дилхоҳ як реша дорад. На, онҳо метавонанд тамоман береша бошанд, ҳаво ҷавоб надошта бошанд. Модулияҳое ки решаҳои яхела доранд баробарқувва мебошанд. Бале, яъне ки решаҳои яхела дошта бошанд, онҳо бо ҳам баробар ҳастанд ва онҳо баробарқувва мебошанд. Модулияҳое ки реша надоранд баробарқувва нестанд. На, мо ин тавр гуфта наметавонем, ин тамоман нест. Агар чунин мафҳум тамоман нест. Агар дар модулияи хаттии дилхоҳ коэффициенти назди x ба 0 баробар бошад, модулия реша надорад. Агар дар модулияи хаттии дилхоҳ коэффициенти назди x ба 0 баробар бошад, модулия реша надорад. ин тамоман модулия намешавад. Агар коэффициенти дилхоҳ назди x хаттӣ, агар модулия хаттӣ масалан модулияст дар дараҷаи 1. Дар ин ҷо агар 0 бошад, агар ҷамъи 1 ин баробари 0 бошад, агар гуфта шудааст ки модулия реша дорад, яъне ки дар ин ҷо модулия реша надорад. Модулия ҳал карда намешавад. Барои ҳамин намегирем инро. хоб, дар ин ҷо мешавад танҳо ҷавоб Б ва ҷавоби Б-ро чикор мекунем, интихоб мекунем. дар ин ҷо дарс тамом мешавад. До дарсҳои оянда.